Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ман як хоҳари шумо аз Тоҷикистон. Пеш аз ҳама ба шумо изҳори миннатдорӣ баён мекунам, ки садои миллати мазлуми тоҷикро шунида бетараф намондед. Тӯли чанд сол буд, ки ба ҷой шикоят карда наметавонистем. Аз сабабе ки ҳиҷоб дар мактабҳо ва донишгоҳҳо мамнӯъ аст, мо сарҳои хешро мепӯшонем, вале тамоман комил нест ва бо ҳиҷоб монанд ҳам нест. Бо вуҷуди ин ҳамон нокомилие ки аст, боз ҳам моро иҷозат намедиҳанд. Боре хостам камтар ҳам бошад ҳиҷобамро комилтар бандам, вале мутаассифона аз даст ронданд. Ба давлатмардони тоҷик гуфтаниям, ки хело бароятон мутаассифам. Чаро пеш аз он ки ба ҳиҷобу риш ва дигар аркони дин кордор мешавед, сараввал пеши ришва ва бесаводиро бигиред? Зеро насле ки ба воя расида истодааст, қариб 90% бесавод мебошад. Сабаб он аст, ки устодони мактабу донишгоҳҳо, субҳаналлоҳ, баҳоро бо пул мемонанд. Хонандаҳо бошанд, ба ин рафтори онҳо одат карда, илмомӯзиҳо партофтанд ва бовар доранд, ки чӣ хонанд ё нахонанд, баҳои хуб мегиранд. Хоҳиш мекардам аз давлатмардони тоҷикӣ, пеш аз он ки ба ҳиҷобу риш ва дигар бештар ба зоҳире ки кордор мешаванд, ба ин низ аҳамияти хеле ҷиддӣ диҳанд, зеро оянда аз ҷавонон вобаста аст ва ҷавонон вақте ки бесавод бошанд, ҳеҷ вақт он давлат пеш рафта наметавонад. Ва дар охир аз шабакаи ҷаҳонии Висоли Ҳақ хело ҳам миннатдории хешро ба ин шабака баён мекунем, ки воқеан ҳам нидои ҳақ ва ҳақиқат мебошад, ва аз даргоҳи Худованди Мутаол бароятон хоҳонам, ки чӣ мақсадҳои пок ва назире ки дошта бошед, Худованд бароварда гардонад. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.